მისული რақამი 29 ვაჟგარ და სისონია ბუშიტობი 0 მეტр სონია კვადრატ հարակավ մի կարգ սուրաթի իբտիդոյի ու 0.5 մետր սոնյա բուլ սուրաթի ինտիրիորի վաշկարով մոյանքում դոդար շուդահաստ թե բարոբարդի սիսոնյա խոբ ա բարոբարդի 0.1 մետր սոնյա կվադրատ վ սուրաթի իբտիդոյի ու 0.5 մետր սոնյա سرعت انتهایی یعنی که سرعت آخرانگیری رو بیایم میشه سرعت ابتدایی 0 میگیریم و ایرا به 1 میگیریم سرعت انتهایی ورزشگاه رو معین کنید خب می نویسیم فرماشو A برابر V1 minus V0 تقسیم T مخرج ده 1 داریم کریس نکریس ضرب بزنیم A ضرب T میشه برابر V1 minus V0 میشه ما را کدوم وی را یفتن کنه V1 یفتن V1 معلومه مودا می نویسیم V1 خب AT دا جوش میستمخه اینه مینوسی V0 ای طرف میگذرونیم میشه پلوسی V0 پلوسی V0 میشه این znaki برابر هم میستخدش اگر این فرم چی نویسیم با نمودی دیگر نویسیم میشه V1 برابر دی خب A ضرب T پلوسی V0 هر دی برابر یکون فرقی نبود V1 برابر میشه اما چنده 0 از 1 ضرب T مو چنده CI جمعی V0 مو چنده 0 از 5 با فکر خب V0 مون 0 از 5 جمعی 0 از 5 میکنیم 0 از 1 ضرب C 0 خطی میره 1 را 3 میشه و جمعی 0 از 5 برابر دی 3 از 5 متر ثانیه جوابی ما 3 از 5 خب دیگه مسئلهش در دام 20 ثانیه از آغاز حرکت ماشین با شتاب دویمی 1 متر ثانیه کوادرات حرکت میکنه سرعت انتهایی ماشین را یابید سرعت اولی ماشین با 0 برابر است در اینجا شما هم خیلی کار میکنیم خب داده شده است مثال سی داده شده است ت برابر دی 20 ثانیه خب ا برابر دی 1 متر ثانیه کوادرات و سرعت انتهایی با 0 سرعت انتهایی ماشین رو یابید V1 معلوم و V ابتدایی با چند برابر است با 0 برابر است اینجا ما خیلی کار میکنیم A برابر دی V1 minus V0 تقسیم T از بسی که V ابتدایی ما سرعت ابتدایی ما با 0 برابر است ما ایراد برابر دی 0 میگیریم 0 فرمول ما نمودی چرا میگه A برابر دی V تقسیم T نمی ویره میویم کریس نکریس با напротив V1 1 ایستادگی در مخرج می‌نویسیم علامت ضرب می‌زنیم خب برای فرمول ظاهری خوب فرمول خوب شد این یکم رو کور میکنیم A ضرب T میشه خب A ما چنده 1 ضرب T T ما چنده 20 ثانیه برابر دی 20 برابر دی 20 متر ثانیه میبینیم که 20 متر ثانیه داره که داره خب مثال رقمی 31 در
дар расм графикаи вобастагии суръати ду ҷисм аз вақт нишон дода шудаанд. Ҷисми дуюм дар 10 сония ҳаракат чӣ қадар роҳро тай мекунад? Хоб барои ин мисола кор кардан бояд мо бидонем ки дар 10 сония бояд мо ҳисоб кунем ва ҷисми дуюмро мавқеи асосиро хат мекашем. ҷисми дуюми мо ина меяй ва 10 сонияш бошад дар ина меҷояй. хоб дар 10 сония суръаташ 10 метр сония. Значит v дода шудааст менависем v баробари 10 метр сония ва t баробари 10 сония. хоб мисоли си дода шудааст. хоб v мисоли 31 бахшиш мисоли 31. хоб v баробари гуфтем ки v баробари 10 метр сония ва t баробари 10 сония. мора s ёфтамон дар кора. хоб v баробари s тақсими t дар ҷои як мекашем напротиви s чизе бошад дар поён якум формуламо дуюм формула s баробари напротиви s як истодагӣ дар поён менависем v-ро ба t зарб мезанем. хоб v-ро ба t зарб мезанем. хоб баробари v мо чанда? v мо 10 зарби 10 мекунем баробар мешавад чанд? 100 метр. баробари 100 метр. ҷавоби мо 100 метр мешавад. хоб дигар мисол, мисоли 32. дар расм графики вобастагии тағйирёбии суръати ҳаракат аз вақт барои ду ҷисми собитшуда ҳаракаткунанда нишон дода шудаанд. шитоби ҷисми якум аз шитоби ҷисми дуюм чанд маротиба зиёдтар аст? хоб дар ин масъала ман шуморо диққатон ба он ҷалб мекунам ки иҷара ма бихоҳед тағйирёбии суръати аз вақт барои ду ҷисми нишон дода шудаанд. шитоби ҷисми якум аз шитоби ҷисми дуюм чанд маротиба зиёд аст? ира майёри формулаи гуфтем ки I1 тақсими I2. азбасе ки шитоб бо суръат мутаносиби ростаанд, чанд қадаре ки шитоб зиёд бошад суръат зиёд мешавад, чанд қадаре шитоб кам бошад суръат кам мешавад ва чанд маротибае ки суръат кам бошад ҳамон маротиба шитобам кам мешавад. яъне ки мутаносиби ростаанд. v1 тақсими v2 мекунем баробари дар графики мо як вақта интихоб мекунем ва то буруши хатҳоро чикор мекунем меравем. вот суръат дар 6 сония суръати хати дуюм ба 6 баробар аст ва ҳамин тавр давом метиҳем. дар 6 сония суръати ҷисми якум ба 12 баробар аст. ҳар як катакимон 2 метр сониягӣ ташкил медиҳад. 0 2 4 6 8 10 12. хоб значит мешавад v1 мо баробари 12 ва v2 мо баробари чанд? 6 мешавад. мора чиро пурсидеста? мора пурсида ки шитоби ҷисми якум аз шитоби ҷисми дуюм чанд маротиба зиёд аст? I1 тақсими I2. значит шитоби якум нисбати шитоби дуюм ҳамон қадар зиёд мешавад ки суръати якум аз суръати дуюм чанд қадар зиёд бошад. суръати яки мо 12 суръати дуюм мо 6 12 тақсими 6 баробари чанд мешавад? 2 маротиба. ҷавоби мо чанд? 2 мешавад. мисоли 32. ҷавобаш 2. мегзарем ба дигар мисол. мисоли 33. дучархарони якум масофаи гузаштаро дар 120 сония, дуюм дар 22 дақиқа ва сеюм дар 1 дақиқаву 60 сония таъин намуд. оё шитоби дучархароҳо якхела аст? хоб ҳисоб мекунем. дар инҷа мода чӣ маълум? дар инҷа маълуме ки масофа баробар аст ва вақтҳо додагиаст. хоб вақтҳоро значит s мо баробари чанда? 500 сония ва вақтҳоро ҳисоб мекунем. вақти якумаш 120 сония, дуюмаш 2 дақиқа, сеюмаш
1 دقیقه و 60 ثانیه. خب اگر این همش با ثانیه بگردونیم، ایش 120 ثانیه، ایش هم 120 ثانیه میشود، ایش هم 120 ثانیه میشود. نتید وقتهای خیلی مسافه خیلی شتاب یا خیلی میباشد. جواب ما شتاب یا خیلی میباشد. خب مثال 34 در گرافیک وابستگی شتاب 4 ورزشکار از وقت تصویر یافته است. صورت کدام ورزشکار از همه زیادتر است؟ خب بیا وقت ما یک میگیریم. اینجا خط شتابه، اینجا خط وقته. لازم نومراتsia میمونیم، خیلی خط میکشیم. 1 2 3 یا 1 2 3 اینجا 4. یعنی که 1 ثانیه 2 ثانیه 3 ثانیه 1 متر ثانیه کوادرات 2 متر ثانیه کوادرات 3 متر ثانیه کوادرات 4 متر ثانیه کوادرات. تاکي سرعت کدام ورزشکار زیاد است؟ سرعت کدام ورزشکار از همه زیادتر است؟ می‌نویسیم فرمول А برابر V تقسیم T دلتا V تقسیم T. سرعت همویش زیاد است که شتابش زیاد باشه. شتاب کدامش زیاد است؟ شتاب رقمی شتاب یکم جسمش برابر 4 متر ثانیه کوادرات. برای خود چی؟ شتاب یکم 4 متر ثانیه کوادرات است. شتاب دوم 3 متر ثانیه کوادرات است. شتاب سوم 2 متر ثانیه کوادرات است. و شتاب یکم شتاب چهارم 1 متر ثانیه کوادرات است. شتاب کدام هم زیاد است؟ شتاب جسم یکم. برای جوابش میشه یا آ میشه. خب مثل رقمی 35 اگر ورزشکار با شتاب دائمی 1 متر ثانیه کوادرات دود در 20 ثانیه چقدر مسافه را طی کردن میتواند؟ صورت ابتدایی ورزشکار با 0 برابر است. خب در اینجا ما خیلی فرمول استفاده می‌بریم. A برابر دی. خب مثال 35 یک دقیقه. مثال 35 داده شده است. A برابر دی 1 متر ثانیه کوادرات. T برابر دی 20 ثانیه. صورت ابتدایی ورزشکار با 0 برابر است. و چرا افتاده بیاوه؟ خب مسافه رو معلوم کنیم. خب فرمول رو می‌نویسیم. بسته مسیح گردون در کار نیست. فرمول رو می‌نویسیم. کوچش همه حرکت ثابت شده. خب S برابر دی V0 ضرب T. خب پلوسی AT کوادرات تقسیم 2. در اینجا V0 ما با 0 برابر است. صورت ابتدایی با 0 برابر است. وقتی ما ضرب میزنیم فرم ما نمودی چنین میگیرد. این همش برابر دی 0 میشود. خب میشود AT کوادرات تقسیم 2. AT کوادرات تقسیم 2 و برابر دی I ما چنده 1 ضرب T ما چنده 20 در کوادرات تقسیم 2. از روی قانون متماتیک اول با کوادرات میبرداریم. 1 ضرب 20 در کوادرات معنی رو داره که 20 تا دوبار به خودش ضرب میزنیم. با 20 تا به 2 ضرب نزنیم. خب 20 تا به خودش دوبار ضرب میزنیم. مثال گیریم اگر 20 در کوادرات معنی میگه که 20 ضرب 20 برابر دی 2 ضرب 2 4 میشه. 0 ضرب 0 400 میشه. خب یعنی که برابر دی 1 ضرب 400 تقسیم 2. بعد دیون سیم کار تقسیم میکنیم. 1 کره 400 تقسیم 2 برابر چند 200 متر. جواب ما میشه چی 200 متر.
ҷоймоди 100 метр. Мисоли 36 дар раст графики вобастагии суръати ҷисм аз вақт таъсир ёфтааст. шитоби ҷисмро дар 4 сония аз оғози ҳаракат муайян кунед. Бод 4 сонияро мегирем. суръати интиҳоӣ 20, вақтмон 4 сония, суръати ибтидоӣ 0. инам формулаи шитоб хати кор карда мешавад ва чунин аст формулаш. А баробарди V1 минуси V0 тақсими Т баробарди V интиҳоӣ мо чанда 20, суръати интиҳоӣ мо 20, суръати ибтидоӣ мо 0 минуси 0 тақсими Т мо чанда Т мо 4 баробарди 20 минуси 0 баробарди 20 мешавад тақсими 4 5 метр сония квадрат. ҷавоб меша 5 метр сония квадрат. мисоли 37. мисоли 37. хуб ҷисм аз рӯи давра ҳаракат карда дар як вақт ҷисми якум ба кунҷи 30 градус, дуюм ба 45, сеюм ба 90 градус ва чорум ба 180 градус гардиш менамоянд. суръати хатии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? дар ёдтон бигиред ки вақт доимӣ аст. дар як вақт гуфтагӣ вақт доимӣ, вақт барои ҳар се ҷисм барои ҳар чор ҷисм якхела. барои ин мо давра мекашем. хуб ва тақсим мекунем мира. инҷа 45 градус, 45 градус, ҳардуш 90 мешавад ва ҷисми якум гуфтаге ки 45 градус ҳаракат кардагӣ, яъне ки ҷисми якум мо ҳаракат кардагӣ. инҷа агар нуқтаи А боша, ҷисми якум мо неқадар ҳаракат кардагӣ, то неҷа омадагӣ, неҷа 90 то ними ҳамира омадагӣ, то ними ҳамира, то ҷисми якум Б. инҷа ҷисми якум 45 градус, инҷа 45 градус. хуб дальши ҷисми якум ба 30 градус омадагӣ. 30 градус камтарак мешавад. так берам кӯҳнози ҷисми як не ҷисми ду менависем. 45 градус ҷисми ду омадагӣ, ҷисми ду ва ҷисми якум бошад то неҷаро омадагӣ. ина Б майда хатидем ҷисми ду мо то неҷаро омадагӣ. инҷа 30 градус примерно мегирем. хуб ҷисми якум 30 градус омадагӣ, то иҷаро омадагӣ якумон. ҷисми дуюмо 45 градус то иҷаро омадагӣ. ҷисми сеюмо ба 90 градус омадагӣ. ҷисми сеюмо то ин иҷаро омадагӣ, то ин иҷаро омадагӣ. инҷа ҷисми сеюмо мешавад. ҷисми сеюмо ва ҷисми чорум ба 180 градус. ҷисми чорум ба 180 градус. ба 180 градус. 180 градус то ин иҷаро омадагӣ. ва формулаи суръати хатӣ V баробарди L тақсими T. инам наг ҳамун формула, яъне ки V баробарди S тақсими T, не ки ба ҷои S мо L мегирем. L лай дарозӣ мешавад. V баробарди L тақсими T мешавад. V баробарди L тақсими T. масофаи зиёд айҳама зиёд кадом тай кардагӣ? масофаи зиёд айҳама тай кардагӣ ҷисми охирон гияи чорум ва айҳама кам ҷисми якум гияи. Ин масофаро тай кардагӣ, ин боша қадара тай кардагӣ. барои ин суръати кадомаш зиёд аст? суръати ҳамаиш зиёд аст ки чӣ масофаи зиёд тай кардагӣ. вақт доимия барои ҳамаш, вақт константа, вақтро ба назар намегирем. хуб гуфтаге ки
сурати хатии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар? Сурати хатии ҳамон ҷисми зиёде ки ҳамон масофаи зиёд тайёр кардаги ҳамон масофаи зиёда ҷисми чорум тайёр кардаги барои ҳама ҷавоб чӣ мешавад? Чорум мешавад. ҷисми чорум тайёр кардаги. хоб мисоли 38. мошин қитъаи аберо мунтазам дар 5 соат тай намуд. даври гардиши мошин чӣ қадар аст? Даври гардиши мошин чӣ қадар аст? хоб дода шудааст даҷа. Даҷаро менависем ки т баробари 5 сония ва даври гардиш мошин чӣ қадар аст? Даври гардиш бо ҳарфи т ишора карда мешавад ва мунтазам дар 5 сония нуқтаи аберо гуфтаги. нуқтаи аб миқдори гардиш як гардиш нест, ним гардиш аст. барои ин чӣ мешавад? Н мо баробари як гардиш не 0,5 гардиш мешавад. як даврара ним шарафтаги. Значит мешавад ки як даврара ним шарафтаги. баробари чӣ мешавад? 0,5 қисми давра рафтаги. хоб формула даври гардиши хеле т баробари т тақсими н. хеле формула аст. хоб 5 тақсими н мо чанде? 5 н мо 0,5 тақсими 0,5. вақте мебинем хеле виргул дорад, бояд мо ба 0,5 ба чанд бояд зарб занем ки бутун шавад? Ба 10 бояд зарб занем. 5 ба чанд зарб занем бутун шавад? 5 ба 1 зарб мезанем бутун мешавад. ва байни ҳарди ҳамин мо калона мегирем, значит 10 мегирем. бояд ҳарди ададро ба 10 зарб занем. 5 кара 10 50 тақсими 0,5 зарби 10 баробари чанд мешавад? 5 мешавад. 5 тақсими 5 1 мешавад, баробари чанд? 10 сония мешавад. ҷавоби мо чанд мешавад? 10 сония. хоб дальше меравем. мисоли 39. хоб мисоли 39. мисоли 39. даври гардиши замин дар гирди офтоб тахминан чӣ қадар аст? мо медонем ки замин дар меҳвари худаш давр мезанад. дар гирди офтоб давр мезанад. замин дар меҳвари худаш давр мезанад ва дар гирди офтоб давр мезанад. хоб агар замин дар меҳвари худаш то ухра шаву рӯз мешавад. вақте ки дар як рӯз сипарӣ мешавад. вақте ки дар гирди меҳвари худ давр занад. як рӯз мешавад. як рӯзи мо чанд соат аст? 24 соат. хоб агар замин дар гирди офтоб давр занад, як даври гардиш дар гирди офтоб як даври гардиш дар гирди офтоб хоб офтоб як сол мебошад. як сол ёки 365 366 рӯз. ин даври гардиши офтоб. ҷавоби мо чанд мешавад? значит ҷавоби мо мешавад даври гардиши замин дар гирди тахминан чӣ қадар аст? ҷавоби мо 365 рӯз. мошин дарозаи камони аберо мунтазам дар 20 сония тай намуд. сурати хатии онро муайян кунед. значит додагиаи мо L додагиай ва вақт додагиаи мо да т. дар ҷара формула чӣ ҳисоб мекунем? сурати хати V баробари L тақсими T баробари L мо чанд аст? 100 тақсими чанд? 20. номеро ихтисор мекунем. 10 тақсими T баробари чанд мешавад? 5 метр сония. хоб дигар мисол. мисоли рақами 41. ҷисмҳо аз рӯи давра ҳаракат мекунанд. дар
фосилаи вақти яхела ҷисми якум ба кунҷи 45 градус, дуюм ба 60 градус, сеюм ба 180, чорум ба 160 градус гардиш. Сурати кунҷии кадоми ҷиз аз ҳама зиёдтар аст? Сурати кунҷӣ ба формулаи омега баробарди фи тақсими т. фи кунҷи гардише, яъне ки чанд қадари кунҷи гардиш зиёд боша, ҳамон қадар чи сурати кунҷӣ зиёд мешавад. Кунҷи гардиши кадомиша ҳама зиёд 160 градусе. Ба хотири ҳамин кунҷи гардиши 4 градус аз ҳама зиёд аст ва сурати кунҷиш аз ҳама зиёд мебошад. Мошинаи дар расм тасвир ёфта дар як вақт аз нуқтаҳои А ҳаракатро сар карда дар фосилаҳои баробари вақт як гардиши пурра мекунанд. Сурати хаттии кадом мошин камтар аст? Сурати мошин L тақсими T. Сурати ҳамоиш кам аст ки чи масофаи кама мегзарад. Масофаи кама кадомиш мегзарад? Мебинем кадом давраш ҳама хурдтаре. Хуб. Хуб, як дақиқа. дар як вақт аз нуқтаи А ҳаракатро сар карда дар фосилаи баробари вақт як гардиши пурра мекунанд. Сурати хаттии кадом мошин камтар аст? Сурати ҳамоиш кам аст ки кам масофаро мегзарад. ҳамон масофаи кама ҷисми якум мегзарад. ҷавоби мо А мешавад. мисоли 43. барои ҳосил кардани ҷараёни электрикӣ ротори муҳаррики электрикӣ бояд дар як сония Т баробарди 1 сония 50 гардиш, N баробарди 50 гардиш. Бояд мо басумади гардиша биёбем. Нюра бояд мо биёбем. Формула аст. Ню баробарди N тақсими T. N тақсими T баробарди 50 гардиш тақсими 1 мекунем баробарди 50 гардиш сония мешавад. баробарди 50 гардиш сония мешавад. Хуб, мисоли 44. ماشین از روی تراکتور مسیر در رسم تصویر شده حرکت می‌کند. در کدام نقطه مسیر راننده باید به ماشین سرعت خطی کمترین بخشد؟ در نقطه 3 باید سرعت ماشین سوست کرده شود. خب دیگرش مثالی 45. ایران هم خیلی اینجا دوری گردشه گفته که بیاره. خب یک دقیقه. خب داده شده از اینجا T برابر 1 ثانیه و N برابر 50 گردش. در اینجا بس اومد نه دوری گردشه گفته که بیاره. دوری گردش با فرم T برابر خب T تقسیم N میباشد. خب یادرسان میشم که فرقیت بین دوری گردش و بس اومد گردش رو فهمه. خب فرقیتش در چیه؟ خب دوری گردش این وقت است که یک گردشی پورا می شود. فهمو؟ بس اومد گردش این گردش مقدار گردش در تمام وقت دیاتونی رو بگیریم. دوری گردش وقته این بس اومد گردش این مقدار گردش در تمام وقت. خب برابردی تمون چنده یگای این مون چنده 50. خب یک تقسیم 50 میکنیم. یک تقسیم چند 50 0 میتیم نمیرسه باید 0 گیلو میکنیم. وقتی که ما 2 0 پدید ایلاد کنیم یا 0 گیلو میکنیم. 50 رو با چند هزار زدیم که 100 شد. 50 رو با 2 میشه 50 بر 2 100 میشه. جواب ما چند 0.02 ثانیه. واحد دوری گردش ثانیه میباشد.
0.02 ثانیه. خب مثال 46. سه ماشین در یک وقت از نقطه А ба муқобили ахрабат ки соат ихи то мехӯрад. Ба муқобил ки гуфта наоборот то мехӯрад. нахи омадагиам ба муқобили ахрабат соат ҳаракатро сар кардан ба сома дигар гардиши кадом мошин аз ҳама зиёдтар аст. Ба сома гуфтем ки ба сома ин миқдори гардиш яъне ки кадомиш гардиши зиёд кардагие. Агар ихе биравем яъне ки аз нуқтаи А ба тарафи чап то охирем ба муқобили ахрабати соат аз ҳама гардиши зиёд кадом мошин кардагие? Мошини якум кардагие. ҷавобаш меша А мешавад. Хоб даври гардиши замин дар гирди меҳвараш тахминан чӣ қадар аст? Дар гирди меҳвараш 24 соат. Вақте замин дар гирди худаш то мехӯрад, чарх мезанад, як рӯз мегзарад. дар гирди офтоб давр мезанад, як сол. сахҳои дар расм тасвирёфта аз нуқтаи А мунтазам ҳаракатро сар мекунанд. Агар сахҳо дар нуқтаи С аз ҳаракат боз монад, ба кадом кунҷ гардиш мекунанд? дар нуқтаи А инҷа мешавад 90 градус мешавад. нуқтаи С кишид 180 градус мешавад. Вақте ай нуқтаи А сар кард то иҷора мешавад 180 градус. кунҷ 180 градусе. агар марказ боша иҷа 45 мешавад, 90 мешавад, баъд мешавад 180 мешавад, 70 ва 360. дар иҷа вақте ки ду нуқтаи С-ро омадагия мешавад 180 градус. хоб дигар мисол, мисоли 49. ҷисм ҳангоми аз рӯи давра ҳаракат кардан дар 10 сония масофаи 60 метрро тай мекунад. суръати хатиро ёбед. хоб Т баробарди 10 сония ва С баробарди 60 метр. суръати хати В ёфта шавад. хоб В баробарди L тақсими Т. 60 тақсими 10 баробарди 6 метр сония. мисоли 50. ҳангоми якбора боз истодани автобус мусофирон дар он нишаста ба кадом самт майл мекунанд? ҳангоме ки автобус рафтеста ва резко тормоза меҷиқанд ба самти ҳаракат яъне ки сини пеш ҳаракат кардесанд ба пеш мераванд. омадем мисоли 51. хоб оид ба зичии ҷисмҳо дар паллаҳои тарозу гузошта шуда чӣ хулоса баровардан мумкин аст? хоб дар инҷа мо мебинем ки ҳаҷмои ҳардушон гуногунай, леки массаҳошон яхелай. массаи якум и массаи чӣ? дуюм. массаҳошон баробарай, барое ки тарозу яхестагӣ. Леки ҳаҷморо бинем V1 ва V2. ҳаҷми кадомиш зиёдтар? ҳаҷми конечно ҷисми якум. Барои ин формулаи зичиимон чӣ? Ро баробарди М тақсими В. мо дар ҷои М-а констант мегирем, яъне доимӣ мегирем ва мегӯем ки гап дар бораи зичӣ рафтестае. Значит М констант бошад, мо ба назар намегирем ва зичи кадомиш зиёдтар? Зичи ҳамоиш зиёд аст ки ҳаҷмаш чӣ бошад? Кам бошад. ҳаҷмаш кам бошад. ё мутаносиби чапанд. барои чӣ чапа? Барое ки зичи дар сурат аст ва ҳаҷм дар махраҷ. зичи чанқа зиёд шавад, ҳаҷм кам мешавад. зичи чанқа кам шавад, ҳаҷм зиёд мешавад. ана мира мегӯянд мутаносиб. дар инҷа мо бибинем ки ҳаҷми якум зиёдай.
значит, зичиш камай. дар инҷа гап дар бораи гуфтаи зичии ҷисми якум зиёдтар аст. Зичи зиёд аст? Не, кам аст. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳаҷмаш зиёд аст. Димош зичии ҷисмҳои хела аст. ин хато. Зичии ҷисмҳои хела аст. Инам хато. Зичии ҷисмҳои хела шида наметавонад, ба хотире ки ҳаҷмошон гуногунанд. Гуфтаи зичии ҷисми дуюм зиёдтар аст. Конечно, барои чӣ зиёдтар? Барое ки ҳаҷмаш хурд аст. инҷо агар зичии як боша, инҷо зичии ду боша, зичии дуюм зиёд аст. Гуфта зичии ҷисми дуюм ду маротиба кам аст. Кам нест зичии дуюм. Зичии дуюм чи аст? Зиёд аст. ҷавоби мо чӣ мешавад? С мешавад. хоб, дигар масъала. Масъалаи 52. Барои сақҳои алюминӣ, мисӣ, нуқрагӣ, тиллоӣ ҳаҷмҳояшон баробар. ҳаҷм баробар гуфтагия ин маъноеро дорад ки ҳаҷмро ба назар намегирем. Ҳаҷм ба назар намегирем. Ва барои ҳамин чӣ кор мекунем мо? Вобаста аз зичишон мемонемшон. Инҷа бинед ки зичи моддаҳо мувофиқан додагия. Мувофиқан ба чӣ? Мувофиқан ба ин алюминий. Яъне якум кадом цифре бошад ба алюминий тааллуқ дорад. Алюминий яъне ки зичиш чанд? 10700 килограмм метри кубия. хоб, дальше зичии дуюмо чи? Дуюм мис омадагия, купрум 8900 омадагия. 8900 омадагия купрум. Сеюм чӣ омадагия? Нуқра омадагия 10000 чанд? Аргентум. Нуқра 10500. ва охиронгиш чӣ омадагия? Охиронгиш тилло. Тилломон чанд? 19300 аврум. 19300. хоб, вобаста ай вазношон дар тарозу мемонем. Ай ҳама вазни кадоме дар миҷа айвишон. ай цифрҳоро мо ба назар намегирем. Як курш кунам. дар кор нест монда. Барои фаҳмидан мақсади масъаларо бисёр одаморо ҳамин чӣ мекунанд? Сарашон гаранг мекунанд. хоб, вобаста ай вазнашон мемонем. Якум ай ҳама вазмин чи? Вазмин чи? Тилло. Вот ай ҳама вазмин чанд хел вазмин шид? Резина синни поён ҳам зиёд меравад. Иро медонем уже. Ай ҳама вазмини мо тилло аврум. Айрӯи чиш медонем мо? Айрӯи зичиш. Дуюм кадом вазмин истодагия? Дар расм яъне ки дар ай моддаҳо чи? Ай моддаҳо дуюм вазминаш хоб 10500. 10500 кадом? 10500 мо аргентум. Нуқра аргентум. хоб, сеюм кадомаш вазмин дар расм? Сеюм дар расм не вазмин. ай металлҳо кадомаш сеюм вазмин? Сеюм вазмин 8900. 8900 мо кадом? 8900 купрум. Сеюм чи? Купрум. ва ай ҳама сабукаш чи? Алюминий ки 10700 инеш алюминий. хоб, анака мегирем хаткуркунака и цифрҳоро чӣ мекунем? Кур мекунем. Вот. Кур мекунем шо. Тепер моро чӣ пурсидагия? Моро пурсидагия ки хоб, ба кадом резин сақҳои нуқрагӣ? Вот нуқрагии мо дар кадом оида дуюм? ҷавоб мешавад чи? Ду. Дигар мисол. Зарфҳои якхелаи ҳаҷми ҳар кадом 1 литр бо моеъ пур карда шудаанд. Якум бо бензин, дуюм бо керосин, сеюм бо об ва чорум бо симоб. Зичии моеъҳо мувофиқан ба 700 килограмм 800 000 баробар масъали зарфи ба кадом моеъ пур карда шудааст ҳама зиёдтар аст. хоб, ин мисол осоне. масъали кадом гуфтагия ки 4 сатела гирифтагианд. Дар ҳар як сател моддора рехтагианд. хоб, менависем.
4 масса кадом сател зиёд е. ро баробарди м тақсими в. Массаи ҳамои зиёде ки зичи зиёд бошад. Зичи кадомиам зиёд е? Зичи чорум чӣ пур карда шудааст? Якмуш бо бензин, дуюмуш бо керосин, сеюмуш ва чорумуш бо симоб. Ҳамун симобуш ҳама чӣ мешавад? Вазбин мешавад. Ба хотире ки Ба хотире ки зичиш ҳама зиёд е. Ҳаҷм констант е. Бин ҳаҷми ҳамаш 1 литри е. Яъне ки ин констант е, доимӣ е. Моро ба назар намегирем. Значит, вазни ҳамои сателеш зиёд аст ки зичиш зиёд бошад. Зичи ҳама зиёди мо симоб дорад. Дигар масъалаш. Ба резина яхела борҳои алюминӣ, мисин, нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмҳояшон баробар бастанд. Резинҳо тавре ки дар расм нишон дода шуданд дароз шуданд. Ба кадом резин бори тиллоӣ баста шудааст? Хуб, барои инро кор кардан мо боам ин рақамҳоро кор мекунем ки моро ғам надиҳа. Дар вақти имтиҳон шумо кор накунед. Ин просто барои фаҳмондан ки баъд дигар наметавонед ки кадом резина кадом чие. Дар вақти имтиҳон вообще кор накунед. Ин просто барои шумо фаҳмондан. Дар инҷа моро на зичи додагӣ, на масса додагӣ, ҳеҷ чиз додагӣ нест. Дар инҷа чиро истифода мебарем мо? Дар инҷа истифода мебарем таблица Менделеева. Алюминий чанд е? Масса молекулаи таблица Менделеев 27 е. Мис чанд е? 64 е. Хуб, нуқра чанд е? 108 е ба фил. Ва аврум мебинем ҳозир. Хуб, 196. 197 мегиремш. Хуб, ва айри вазнашон мемонад. Ҳама вазмин чия? Ҳама вазмин тилло е. Инҷа тилло е, значит тилло. Чанд хел вазмин бошад, резин поён мефӯяд. Дуюм вазмин аргентум е. Нуқра. Инҷа нуқра мешавад. Сеюм вазмин чия е? Купрум е. Инҷа купрум мешавад. Ва ҳама сабуку чия? Алюминий 27. Яъне ки вақте ки моро ҳеҷ на зичи додагӣ, на ягон чи додагӣ нест, мо истифода мебарем чи массаи молекулавӣ шуда. Ва моро чӣ пурсидест? Ба кадом резин бори тиллоӣ баста шудааст? Бори тиллоӣ ба инҷа баста шудааст, барои ки массаи молекулавӣ вазмин е ва ҳама зиёд поён мефӯяд. Ва боз мо мебинем ки дар инҷа чия? Ин чорумаш мебошад. Чорум. Мисоли 55. Кадом металл дар симоб намеғӯтад? Хуб, дар ин мисол бисёр одамо хатогӣ мекунанд. Ва ман метавонам гап мезанам, дар инҷо хатогӣ бисёр мешавад. Мисол якчиаш шумо бифаҳмед ки акарам як зарф бошад, зичи чанд қадаре зиёд бошад, ҳамон қадар металл чӣ меравад? Поён меравад. Ва зичиҳои металлҳое ки ёки моеҳое ки пастанд дар боло местанд. Ҳамдестеҳо? Хуб. Гуфта кадом металл? Якум хатогиё намеяд. Металл. Агар ҳамаи ҳамин дар таблица додагиҳо бигирем, симоб ин намеяд. Дар ин намеғӯта чизо платина меғӯта, тилло меғӯта, нуқра намеғӯта, осми меғӯта. Вот. Об намеғӯта, бензин намеғӯта, спирт намеғӯта. Вот. Ҷавоби мо чорта элемент, чорта моеъ ёки элемент мисол дар симоб намеғӯтанд. Неки именно бояд мо металла бигирем. Ба хотири ҳамин ҷавоби дурусти мо чӣ мешавад? Металл. Ҳамин нуқра металл е. Ҳамин намеғӯтад. Яъне об, бензин, спирт ё ҳар душ чианд? Ё моеъанд. Ҳар сеш моеъанд. Ба хотири ҳамин ҳамин хатогиро дақиқ накунед ки именно ҷавоби ҳамин чиз нуқра мешавад.
خب دیگر مثلا مثلا 56 Борозинова яхела борҳои алюминий. Сразу менависем масои манипуляшн. Алюминий 27, мис 64, нуқра 108, тило 197. ҳаҷмояшон баробар. ҳаҷмошон баробар, ҳаҷмо ба назар намегирем. خب айҳама вазмин кадоме бошад, резинит ҳам худтар поёнтар мера. айҳама вазмин тилоа. Тилоа. Дар ҷои дуюм чӣ места? Нуқра места. Баъд места мис 64, мис купрум ва алюминий. Гуфтаге ки кадоме резин бори алюминий баста шудааст. Дар якумаш ҷавоби чӣ мешавад? 1 мешавад. Дигар масъалаш. Масъалаи 57. М додагиа мода, В додагиа мода. Ай кадом металл гуфтагиа сохтагиа. Мо зичира бояд маълум кунем. Ро баробарди М тақсими В. М баробари чанда? 5400 тақсими В мон чанда? 2. Хуб чанд мешавад? тақсим мекунем. خب 10700 мешавад. 54 тақсими 2 27 мешавад. 39 килограмм тақсими метри чи куби. Ай таблица мебинем ки 10700 чи 10700 алюминий. ҷавоби чӣ мешавад? Алюминий. Ай алюминий сохта шудааст. خب мисоли 58. маълум аст ки ҳаҷми сахоҳои дуюм аз ҳаҷми сахоҳои якум тахминан 2 маротиба камтар аст. ҳаҷми якум зиёда, ҳаҷми дуюм кам. мақсади гап массаҳои сахоҳои дар палавҳои тарозубударо муқоиса кунем. хоб массаи сахоҳо яхела ба хотири чӣ? ба хотире ки тарозу рост истодагиа. ҳаҷми якумай ҳаҷми дуюм зиёда. хоб зиёда. баъд зичии якум камай зичии дуюм зиёда. хоб ва массоҳо баробаранд. барои ки тарозу ягон ҷумла нест. И ба мисоле аста ки 1 кило пахта вазн медиҳад ё ки 1 кило оҳан. ҳардуш 1 килоянд, ҳардуш баробаранд. Неки ҳаҷми пахта зиёд мешавад ай ҳаҷми оҳан. ба хотири чӣ? Ба хотире ки зичии пахта камай аз зичии чира? Оҳан. ина дертон мегирем. хоб дигар гуфтагӯяд ки ҳаҷми ҷисм чӣ қадар аст? Яъне ки дар минзурка овай об 300 миллилитр будагиа. хоб 300 миллилитр будагиа. ҳаҷми ҷисмро дар дарунаш пардохтам 600 миллилитр шуд. 300 миллилитр якҷо пайдо шуда. ҳисобе ки ҳаҷми ҳамин чӣ 300 миллилитр ташкил медиҳад. 300 миллилитр ба инҷа пардохтам, 300 миллилитр зиёд шуда. хоб значит ҳаҷми ҷисм чанд қадар аст? ҳаҷми ҷисм 300 миллилитр. оби тоқаш 300 миллилитр, ҳаҷми иш значит 600 минус 300 мекунем баробари 300 миллилитр. хоб ҳаҷми об ҳамонқадр зиёд шуд ки вақте ки ба дарунаш ҳамон ҷисми ҳамон қадар ҳаҷма дохил шуд. яъне ки ҷисм 300 миллилитр будак ҳаҷмаш дохил шудак, ҳаҷми об ҳамон қадар зиёд шудак. хоб мисоли 60. оид ба массаи ҷисмҳо дар паллаҳои тарозу чӣ хулоса
баробар мумкин аст масо баробар аст ба як тарози яхистаги масаи ҷисму чия яхилай. хоб дальше мерем. мисоли 61. агар ҳаҷми медал 10 сантиметр бошад массаш 105. ай кадом намуди чи металл сохта шудааст. инам ҳисоб мекунем. ро баробарди м тақсими в баробарди хоб м мо чанда 105 грамма тақсими чанд мекунем 10 мекунем. хоб инҷа бибинед ҷавоб ба грамм тақсими сантиметри куби додагия ба хотири бастимаси намегардонем мо тақсим мекунем 0 ихтисор мекунем дар ҷои якта вергул мешавад 10 аз 5 мо чи нуқра медали чи гирифтагия нуқраги гирифтагия. хоб дигараш мисоли 62. меъёри борбардории мошини боркаш 2 тонн аст. яъне ки мошини боркаш 2 тонн бардошта метавонад. мошин 2 тонн бардошта метавонад. агар вазн аз 2 тонн зиёд шавад вай наметавонад бардошта дигар. оё ин мошинро бо ҳезуми хуш ки ҳаҷмаш 10 метри кубиву зичиш қадар бор кардан мумкин аст ё ки не. мо массаи ҳезума ҳисоб мекунем. ро баробарди м тақсими в массаш баробар мешавад дар ҷои 1 менависем крес накрес зарб мезанем напротиви м чия 1 дар махраҷ менависем роро ба в зарб мезанем ро зарби в баробарди ро зичи мо чанда 400 зарби в мо чанда 10 тақсими чанд 1 мекунем баробарди мешавад 4000. хоб чӣ мешавад килограмм мешавад. барои чӣ килограмм ба хотире ки нами зичиёрам зарб мешавад зичи мисол мегирем мо чикор кардем м баробарди роро ба в зарб задем зичи ро чия килограмм тақсими метри кубия зарби ҳаҷмо чия ҳаҷмо метри кубия метри куби ихтисор мешавад килограмм нест килограмм 4000 килограмм шид. хоб мошин чанд қадар метавонед бардошта мошин 2 тоннаро бардошта метавонад 2 тонни мо чанда 10000 килограмм 10000 чия килограмм значит бардошта наметавонад ин бор вазмини аз меъёри мошин зиёдтар аст. ба хотири ҳамин мошин ҳезуми 4 мошине ки 2 тонна бор бурда метавонад бори 4 тоннаро бурда наметавонад. ба хотири чӣ ба хотире ки ай 2 тонна зиёд агар бор кунем мошин вайрон мешавад. ҷавоби мо не мешавад. не ҷавобҳои ҳара полни хат мезанем ина хат мезанем ҷавоби мо чӣ шид не шид. ба хотири чӣ ба хотире ки массаи ҳезуми хушк 4000 килограмм мебошад. хоб дигар савол. мисоли 63. систерна гуфтаи систернаи мошин 5 метри куби бензин бурда метавонад бензин ё садака бурда метавонад. оё ба махзани бензини массааш 14 тоннаро рехтан мумкин аст зичи бензин ин қадар аст. яъне ки дар баки мошин 5 метри куби бензин рехтан мешавад. мо метавонем ки як миқдори муайяни як ҳаҷми муайяни моеъро бирезем. чанд қадар ҷар мо ҳаҷмш додагӣ нест барои ин ҳаҷми бензина меёбем ки чанд қадар бензин рехтанӣ ани. хоб ро баробарди м тақсими чи вра меёбем в баробарди крес накрес бо напротиви в чия рои ба хотири чи дар поён менависемаш м дар боло мешавад. массамон чанда мора массамон 14 тонна. вақте ки мебинем ки зичи ба килограмм додагия 14 тонна ба чи ба килограмм мегардонем. хоб агар 1 тоннаи мо 1000 килограмм боша 14 тоннаи мо баробари чанд мешавад 14000 килограмм мешавад. барои ин чӣ мешавад 14 1 2 3 та 0 тақсими рои мо чанда 700 0 ихтисор мешавад 140 тақсими 7 мемонад 14 тақсими 7 чанд мешавад 2 мешавад ва ин чанд мешавад 0 дигар мемонад. яъне ки 20 метри куби бензин дорем мо. ба гуфтаи ин масъала дар систернае ки максимални объёмаш 5 метри кубия ё рехтаниян
бензине ки 20 метри кубия ташкил медиҳад. Конечно мумкин нест хеле кор кардан, ба хотире ки бохимонаи бензин просто дар замин мерезад. Барои ҷойгое ки ҳа дора хатшо мезанем, ҷойгое немемонад. Якта немонад, дута немемонад. Хоб не. Барои чӣ не? Барои ки ҳаҷми бензин чандае? 20 метри кубияй. 20 метри кубӣ. Хоб аи мо чӣ? Хат мезанем. Дигар савол. Саволи 64. Инам ба ҳамун тарз кор карда мешавад. Иҷа просто кран додагӣ. Ки кран 10 тоннаро бардошта метавонад. Оё мо ба ҳамин крани ки максимали 10 тонна бардошта метавонад, бори ҳаҷмаш 2 метри кубӣ узичиш 7800 кг метри кубиро бардошта метавонем ё ки не? Инам ҳисоб мекунем. Хоб ро баробарди м тақсими в. Массаро меёбем. Напротив масса 1. Барои 1 дар поин ресем, роро ба в зарб мезанем. Баробарди. Хоб баробарди 1 дақиқа. м баробарди ро зарби в. Хоб баробарди рои мо чанда? Рои мо 7800 зарби 2 мекунем, баробар мешавад 7800 зарби 2. 2 кара 0 0 2 кара 0 0 2 кара 16 1 дар хотир 2 кара 14 хотир 15. мешавад яъне ки 15 и 600 15600 тонн мешавад. Хоб и килограмм мешавад, бахшиш, килограмм. 15600 килограмм ба тонн мегардонем. 1 тонни мо 1000 килограмм. Хоб 15600 х мешавад. Х баробарди 15600 тақсими чанд? 1000. Дута нол меравад, як нол меравад, аҷа вергул мешавад. Мешавад 15/6. яъне ки мошин 10 тонна бардошта метавонад, бори мо 15/6 тонна бардошташ наметавонад бора мошин. Барои ҳамин ҷавобҳои ҳа сразу аннулировать мешаванд, не мемонад, дута не. Бори мо ҳисоб кардем чанд шуд? 15/6. Барои ҳамин ҷавоби мо чӣ мешавад? А мешавад. Серам хато. Хоб дигар мисол. Мисоли 65. дар ноги пружинҳои яхела, зарфҳои яхела бо об, бензин, асал ва симоб пур карда шуда овезонанд. Иҷаро ҳамохӯ. об, бензин, асал, симоб. дар кадом зарф бо об пур карда шудааст? Хоб дар иҷа додагиай якум об додагиаст, значит зичи об 1000. Дуюм бензин додагиаст, значит дуюм рақамаш ба бензин тааллуқ дорад. Асал додагиаст, сеюм рақамаш ба асал тааллуқ дорад. Симоб додагиай, симоб инае. Ҳама вазбин симоб аст. Значит дар инҷа мешавад симоб. Дуюм вазбин кадом аст? Дуюм вазбини мо 1350 сеюм аст. Сеюм чӣ буд? Якум об, дуюм бензин, сеюм асал аст. Хоб дуюм вазбини мо чӣ? Асал аст, значит. Ҳама вазбиниш инҷа асал мешавад. Асал. Сеюм вазбини мо чӣ аст? Сеюм вазбини мо об аст, 1000. Сеюм вазбини 1000. И об аст. Ва чорум ҳама сабуки мо чӣ аст? 700 аст. 700 дуюмги рақам аст. Дуюмги рақами мо чӣ аст? Бензин аст. Бензин аст. Хоб кадом зарф бо об пур карда шудааст? Об уже маълум шуд кадом аст. Сеюмги мо бо об пур карда шудааст. яъне ки ҳамин пайдарпайра аҳамият хушӯ бутем. Якум об навистагиай. Значит рақами якум ба об тааллуқ дорад. Дуюм бензин навистагиай. Дуюм рақам ба бензин тааллуқ дорад. Сеюм асал навистагиай. Сеюм рақам ба асал тааллуқ дорад. Чорум симоб навистагиай. Чорум рақам ба чӣ? Симоб тааллуқ дорад. ҳамин пайдарпайра хушӯ нигоҳ бикунем. Хоб мисоли 66. Инам ҳамон хелае. Дар иҷа мо чӣ додагиай? Об додагиай,
дальше бензин دیگه дальше асал و дальше چی سیماب زیچی آب چند دیگه 1000 دیگه زیچی بنزین 700 دیگه زیچی асал 1350 دیگه دیگه و زیچی آخرین چه سیماب 13600 دیگه خب айри вазншон мемонем айҳама вазбин диима айҳама вазбинимо чия айҳама вазбинимо симоба иҷода симоба мемонем симоб дим вазбинимо чия 1350 асала мемонем иҷо асал мешава сем вазбинимо чия сем вазбинимо оба сем об мешава ва чорум вазбинимо чия бензин иҷа бензин мешава иҷа симоб кадомаш бо симоб пур кардагӣ шудаги симоб якум айҳама вазбине ин рақами чӣ мешавад ду мешава рақами ду мешава хуб так хуб мисоли 67 қувваи натиҷавии қувваҳои дар нуқтаи А ба ҷисми гузошта шуда ба чанд баробар аст хуб дар инҷа қувваи натиҷавиро бо чунин форма ҳисоб мекунем мисоли рақами 67 самти қувваҳо гуногун аст барои қувваи натиҷавиро ҳисоб мекунем қувваи натиҷавии мо мешава 8 ньютон минуси 4 ньютон баробар чанд 4 ньютон ҷои мо 4 ньютон мешава хоб дигар мисол даҷа ба як сам равона карда шудааст барои қувваи натиҷавиро ҷамъ мекунем хоб 100 ҷамъи 200 баробари 300 ньютон хоб мисоли 69 мошини массаш 12000 килограмм дар хиттаи роҳи уфуқии горизонталӣ бо шитоби 2 метр сония ҳаракат мекунад дар ин маврид қувваи кашиши муҳаррики мошин чӣ қадар аст соиш ва муқовимати ҳаворо ба назар нагиред инам мисол бо қонуни дюйми ньютон кор карда мешавад хоб дода шудааст хоб м баробари 12000 килограмм ва а баробари 2 метр сония квадрат бояд мо ф-а биёбем f-а бояд мо биёбем хоб f баробари чӣ мешавад меша f баробари ба системаи гардонон дар кор нест ба хотире ки воҳиди м килограмм воҳиди а метр сония квадрат f баробари м зарби а мешавад баробари масалан мо 12000 килограмм зарби 2 мекунем баробари 4000 килограмм мешавад бахшиши зиёд 4000 ньютон воҳиди қувва ньютон мебошад воҳиди қувва ньютон мебошад 4000 ньютон мешавад 4000 ньютон ҷавобаш д мешавад дигар мисол мисоли 70 дар ин қувва додагиҳай хоб f-и мо баробари 30 ньютон ва а баробари 10 метр сония квадрат мисоли 69 мисоли 70 дар инҷа ба системаи гардонан лозим нест ба хотири сразу кор мекунем м номаълум f баробари м зарби а ин якум формула дуюм формула дар инҷа ҳарфи m-а меёбем хоб м баробар чизе ки дар пеши рақами номаълум бошад ҳамон вақт дар чӣ менависем шумо дар махраж менависем ва f-а дар боло менависем хоб меша баробари f тақсими a
баробарди F-и мо чанд аст? 30 ньютон ай. тақсими 10 мекунем. баробари чанд мешавад? 3 килограмм. 3 килограмм. ҷавоб чанд мешавад? 3 килограмм. خب مثال 71 дар расм графики вобастагии қувваи ба ҷисм гузошта шуда аз вақт тасвир ёфтааст. дар чанд муддати вақт ҷисм таҳти таъсири қувваҳои доимӣ ҳаракат карда истодааст? қувва доимие гуфтагӣ. мисол қувва доимӣ дар нами минтақа мешавад. қувва зиёд чист доимие кам шудааст. дар инҷарам доимие. даётон бигиред. хоб нигоҳ кунем. тар мекунем. 2 дақиқа чанда? то 2 дақиқа яка мегирем чанд? 1 дақиқа мешавад. 1 дақиқа мешавад. 1 дақиқа ва ин маъноро дорад ки дар 1 дақиқа ҷисм таҳти қувваи доимӣ ҳаракат мекунад. якум дақиқа то дуюм дақиқа. дар 3 дақиқарам ҷисм ҳаракат накардаст, қувва таъсир накардаст ва ҳаракатам нест. хоб ҷавоби мо чанд мешавад? 1 дақиқа мешавад. 72 ба чизмои массаҳои М1, М2, М2, М3, М4 қувваи яхела гузошта шуданд. кадом ҷиз таҳти таъсири қувваҳои ба он гузошта шуда ба шитоби аз ҳама зиёдтар ҳаракат мекунад? хоб формуларо менависем мо. 72 хоб F баробарди M зарби A. якум формуламон, дуюм формуламон. хоб A баробарди F тақсими A мешавад. F тақсими M мешавад. барое ки A номаълум аст, чизе ки дар пеши A бошад, дар махраҷ нависта мешавад. кадом ҷисм таҳти таъсири қувваи ба он гузошта шуда бо шитоби аз ҳама зиёд? шитоб дар ҳамоиш зиёд аст ки массаш чи аст? кам аст. хоб қувваҳои яхелай қувваро ба назар намегирем. значит шитоби аз ҳама зиёд ҳамоиш ки массаш кам аст. масса кадомиш кам аст? массаи ҳама кам будагиш 30 килограмме ки сеюм аст. хоб дигар савол. мисоли 73 ба сақоҳо бо қувваи яхела таъсир мекунанд. кадом сақо таҳти таъсири қувваи ба он гузошта шуда шитоби аз ҳама зиёдтар мегирад? то же самое F баробарди M зарби A. A баробарди чизе ки дар пеши адад номаълум дар махраҷ нависта мешавад. F тақсими M. қувваҳои яхелаанд. қувваро ба назар намегирем. шитоби аз ҳама зиёдтар. шитоби ҳамаиш зиёд аст ки массаш чи кам аст. кадомаш массаш кам аст? 2 килограмм. ҷавоби мо 1 мешавад. мисоли 74 қувваи кашиши муҳаррикҳои тайёраи реактивӣ массааш 30 тонн 74 кор мекунем. М баробарди 30 тонн ки ташкил медиҳад 30,000 килограмма. ва қувва 60 ньютон. F баробарди 60 килоньютон. шитоби тайёраро ёбед. мувофиқати ҳаворо ба эътибор нагиред. муқоимати ҳаворо ба эътибор нагиред. значит мо чиро меёбем? мо шитобро меёбем. Аро меёбем. хоб кор мекунем. дар асл ба системаси гардондан лозим набудад, ба хотире ки масса ҳамтунай қувва бошад килоньютон будагия, яки барое ки хатм накунем лучи гардондан дар кора ва нишон медиҳем ки чӣ хел гардондан дар кора. хоб значит 60 килоньютона ба ньютон чӣ хел мегардонем?
کیلو ای هزاره، یعنی که وقتی ما حرفی کara همینجا ما میگیریم، ما باید یگانش در جای همین بمونیم. خب 60 خودش ایستادگی های حرفی کara گرفتیم، یعنی کیلو هزار رو میمونیم. هزار سه تا نول رو 1 2 3 میشود 60,000 نیوتن میشود و 30 تونمون برابر چند میشود؟ ایره چقدر میگردونیم؟ خب 1 تonna برابر 1000 کیلوگرم و 30 تonna x برابر 30,000 килограмм میشود. 30,000 килограмм میشود. خب значит ما ара می‌بریم موزی f برابر m ضرب a برابر در پیش a معلوم چه m در پایان f را بالا می‌نویسیم برابر f ما چنده؟ f ما 60 1 2 3 تا 0 تقسیم m ما کیلوگرم خود چند میشه؟ 1000 کیلوگرم 1 2 3 3 تا 0 3 تا 0 میرود 60 تقسیم 1 میمونه میشود 60 متر ثانیه کوادرات. خب نه بخشش برو بخشش f ما 60,000 نیوتن m ما باشد چند 30,000 1 2 3 3 تا 0 3 تا 0 میرود 60 تقسیم 30 برابر چند میشود 2 میشه 2 متر ثانیه کوادرات. جواب ما 2 متر ثانیه کوادرات میشه. خب دیگرش 75 تحت تاثیر قوه اخیله 4 جسم با شتاب‌های موافقاً I1 1 متر ثانیه کوادرات I2 2 متر ثانیه کوادرات I3 3 متر ثانیه کوادرات I4 4 متر ثانیه کوادرات حرکت میکنند. ماسه کدام جسم از همه زیادتر است؟ خب ایران از روی فرمول کار میکنیم. خب F برابر M ضرب A. خب گفته که ماسه کدام جسم از همه زیادتر است؟ ماسه را میگویم اینجا M برابر میکنیم در پیش ماسه چیزی که باشه در پایین می‌نویسیم F را بالا می‌نویسیم. ماسه کدام جسم از همه زیادتر؟ ماسه همه‌اش زیاد است که شتاب باشه کم باشه. خب قوه را به نظر نمیگیریم تحت قوه اخیله افتادیم به نظر نمیگیریم قوه را. ماسه همه‌اش زیاد است ماسه همه‌اش زیاد است که شتاب باشه کم است. شتاب کم در کدام میشه؟ شتاب کم در یکم میشه I1 دار برای ما یکم دار چی ماسهش کمتر است. так مثال 76 در رسم گرافیک وابستگی قوه کشش محرک‌های ماشین‌های короче سه ماشین دیگه فراری اوپل موسکویچ خط 1 خط 2 خط 3 соответственно رسم معاینه نموده معاین کنید که سرعت کدام ماشین زیادتر است. مثلا همه ماشین‌ها رو برابر قبول کنید. خب ما سرعت ماشین زیاد حساب کردن در کاری که کدامش زیادتر. فرمول F برابر M ضرب A را می‌نویسیم. خب F برابر M ضرب A و I به جای A خب I به جای A می‌نویسیم که A برابر دلتا V تقسیم T، یعنی که فرمول اشتباه می‌نویسیم یکم فرمول دوم فرمول. درش چی؟ خب میشه که فرمول نمود چه میگیره F برابر M ضرب V تقسیم T. خب اینجا میشه مخرج 1 F به T M به V ضرب میزنیم میشه FT
F зарби T баробарди M зарби V. Аҷа V-ра меёбем. V баробарди чизе ки дар пеши адади номаълум дар махраҷ нависта мешавад. M-ро дар поин менависем. F зарби T-ра дар боло менависем. хуб анака гуфтагие ки суръати кадомиш зиёдтая. Суръати кадомиш зиёдтай. хуб дар ин формулаи мо V дорем. суръати кадомиш зиёдтай. Дар инҷа значит массаи ҳамаи мошина баробарай. Значит M констант меша, ба назар намегирем уж. Вақт доимиай. Бин барои ҳамаш доимиай. Вақтам ба назар намегирем ва V ва F ва V мемонад. V баробарди F мемонад. ё мутаносиби роста. Дагар ки суръати кадом мошин зиёдтар аст. суръати ҳамояш зиёд аст ки қуввааш чӣ бошад? Зиёд бошад. хуб ари ҳамин чӣ масъаларо кор мекунем. хуб қувваи кадомиш ҳама зиёдтар. Агар мо хати қувва дар мисол 1 ньютон боша, иҷа 2 ньютон боша, иҷа 3 ньютон боша, ҳама қувваи чӣ якумш зиёдтар. Барои ки якумш чия? Хати 1 и Ферария. ҷавобаш Ферари мебошад. хуб дигар масъала. қувваи кашиши зиёдтарини муҳаррики заврақ F 0,0 килоньютон мебошад. Агар массаи заврақ 0,3 тонн бошад, шитоби зиёдтарини он чӣ қадар аст? хуб масъаларо кор мекунем. дода шудааст. хуб дода шудааст. F баробарди 0,0 килоньютон ва M баробарди 0,3 тонн. ба системаи C вақте килоньютон бошад тонна бошад, гардондан биёхай мегардонем ба системаи C. Мегардонем. так F мо ин мисоли 77. F баробарди 0,0 килоньютон ва M 0,3 тонн. хуб ба системаи C мегардонем. ҳарфи K-ро вақте мо мегирем, 3 та 0 илова мекунем. 0,0 зарби 1000, яъне ки 1000 мекунем. як нолаш қатъӣ меравад. 9 зарби 100 900 мешавад. 900 ньютон мешавад. иҷаро ҳам мехел. 0,3-ро ба 1000 зарб бизанем, барои ки 1 тонна мо 1000 килограмм меравад, 300 мешавад иҷа. хуб дар иҷа мо чӣ номал мад? Дар иҷа А номал мад. ҳал F баробарди M зарби A. якум формула. дуюм формула мо чӣ мешавад? А-ро меёбем. чизе ки дар пеши адади номаълум дар махраҷ нависта мешавад. F-ро дар боло менависем. хуб мешавад F мо чӣ? F мо чанд? F мо 900 ва M мо чанд? 300. 9 тақсими 3 баробари чанд? 3 метр сония квадрат. хуб дальши мерем. 3 метр сония квадрат. ҷавоби мо 3 метр сония квадрат. мисоли 78. мисоли 78. дар вақти парвоз қувваи кашиши муҳаррик тайёра F 3 килоньютон мебошад ва бо амира кор карда мешавад. дода шудааст. F-и мо 3 килоньютон ва массаи мо чанд? Массаи мо 3 тонна. Не 2 тонна. 2 тонна. хуб ин мешавад 3 зарби 1000 баробари 3000 ньютон. ин мешавад 2 тоннаи мо зарби бо инам 1000 мекунем. зарби 1000 мекунем. хуб зарби 1000 мекунем баробари 2000
килограмм мешавад. 10000 килограмм мешавад. Хоб, значит, иҷарам a-ро ёфтам кура. Ано маълум ай. F баробарди m зарби a. A баробарди F тақсими m. F мо чанд ай? 3000 ньютон. 3 тақсими T мо чанд ай? 10000 ньютон. 3 танам қад 3 танам мера. 3 тақсими 2 1/5 мешавад. 1/5 метр сония квадрат. خب 1/5 метр сония квадрат дорем. дар инҷо 1/5 метр сония квадрат дорем. ҷавоби мо чӣ мешавад? Д мешавад. خب дигар масъала. масъалаи рақами 79. масъалаи рақами 79. خب дода шудааст мураддидан. масъалаи рақами 79 дода шудааст. Чӣ дода гем буда? m баробари 10 килограмм ва g дода гем буда баробари 10 метр сония квадрат. бояд мо чия биёбем? f биёбем. f баробари m зарби g баробар мекунем. m мо чанд? 50 килограмм. خب зарби 10 мекунем. баробари чанд мешавад? 500 килограмм мешавад. 500 ньютон мешавад. бахшиш калон бародари азиз. масъаларо камтар сорисона кор кардам. аз сар мефаҳмам шуд. خب одаме гуфтаем массааш 50 кило. дар китфаш килограмм. дар китфаш бори массааш 10 килограммро дорад. бори 10 килограммро дорад. бо замин бо кадом қувва таъсир мекунад? яъне одам худаш 50 килограммай бо дар болои китфаш 10 килограмми дига бор дорад. ҳамагӣ массашон чанд мешавад? 50 ҷамъи 10 ҳамагӣ 60 мешавад. ҳамагӣ 60 мешавад. массаш баробари чанд мешавад? 60 килограмм мешавад. ва g мо чанд мешавад? g баробари 10 метр сония квадрат мешавад. Что гафти шуд? ва бояд мо f биёбем. خب f баробари m зарби g мешавад. f баробари m зарби g мешавад. баробар мекунем. خب баробар мекунем. 60 зарби 10 мекунем ки баробари чанд мешавад? 600 ньютон мешавад. вот ба нами қадар қувва таъсир мекунад. ира мегӯям қувваи ҷозибаи замин. дигар масъала. дигар масъала. خب самти қувваи вазбинии тайёраро нишон диҳед. инҷо хеле маълум аст ки самти қувваш синни поёна. қувваи вазбинӣ замин синни поён аст. замин ҷизмҳоро ба худ мекашад. f 4 мешавад. خب дигараш. меъёри вазнбардори лифт се тонна мебошад. оё бо он лифт бори пулодини ҳаҷмаш 1 метри кубиро бардоштан мумкин аст? зичии пулодро 780 килограмм метр кубик қабул кунед. яъне мақсади масъала меяд ки лифт 3 тоннаро мебардорад. шумо аввал маълум кунед ки вазни ҳамин бор чанд хай ва гап занед ки ҳамин лифт бардошта метавонад ин борое ки наметавонад. хоб барои ира кор кардан мо бояд аввал чикор кунем? инаи 3 тонна дар масъала бо нагирем. бисёр одамо хато мекунанд дар масъала мегиранд кор мекунанд. не ин дар кор нест буда. ин маънои ҳамин гап меяд ки лифт 3 тоннаро бардошта метавонад. хоб ҳаҷми мо чанд ай? ҳаҷми мо 1 метри куби ай ва зичиш чанд ай? 7800 ай. 7800. хоб ин массаи ҳамин борро аввал маълум мекунем. ариф формула зичӣ. ариф формула зичӣ. خب رو برابر m تقسیم v якум формулай
ва дуюм формуламон массаш мешавад баробари чи м баробарди ро зарби в баробарди рому чанда 7800 зарби вему чанда ягон баробари чанд мешавад 7800 килограмм мешавад. Яъне ки агар лифти мо 3 тонна бардошта бутона и медонед чанд тонна мешавад? 1 тонна мо агар 1000 килограмм бошад 7800 бахшиш хуб 7800 килограмми мо чанд мешавад? Чанд x мешавад? x баробарди хуб 7800 тақсими чанд 1000 мекунем 0 қати 0 меравад 0 қати 0 меравад 78 тақсими 10 78 тонн мешавад. хуб 78 тонн мешавад. яъне лифти мо 3 тонна бардошта метавонад, яки бори мо 78 тонн наметавонад бардошта. Не наметавонад каништа. хуб ҷавоби мо не мешавад. Не массаи бор 7800 килограмм аст. дальше мерем. аз рӯи нишондоди динамометр и асбобест ки қувваро чен мекунад. беҳтон бигирем. вазни бори дар он вобасташуда маъюн кунем. вазни бор чанд 10 ньютон мешавад. хуб дигараш вазн гуфта чиро мегӯянд? вазн бо ҳарфи п ишора карда мешавад, онам бо ҳарфи м зарби ж ва ба қувваи вазбинӣ баробар аст. п баробарди f баробараш наметавонад. f вазбинӣ шида метавонад. хуб дигар масъала. зарфҳои якхела бо моеъҳо пур карда шудаанд. якум бо бензин, дуюм бо керосин, сеюм бо об ва чорум бо симон. зичии моеъҳо мувофиқан 700 800 1000 13600 баробар аст. вазни кадом зарф меъёридаро аз ҳама зиёд аст? вазни ҳамааш зиёд аст ки зичиш зиёд бошад. хуб барои форачи ро баробарди м тақсими в. вазнаш зиёд бошад ки ҳамуш зичиш зиёд бошад. ё мутаносиби ростанд. зичии кадомаш зиёд аст? зичии охиронгиш чорумаш зиёд аст. конечно чорумаш зиёд мешавад. дигар масъала. масъалаи 84. одами массаш 50 килограмм ба замин бо кадом қувва таъсир мекунад? бирам қувваи вазбиние. хуб инҷа дарам дода шудааст. м-и мо 84 м баробарди 50 килограмм ва ж баробарди 10 метр сония квадрат. хуб дар ҷа мо бояд чиро биёбем? бояд мо қувваи вазбиниро биёбем. формулаш чист? f баробарди м зарби ж баробарди 50 зарби 10 баробарди 500 ньютон мешавад. хуб дигар масъалаш. талабагон барои муайян кардани шитоби афтиши озод ба диаметр бори массааш м 1 килограмм овезон карданд. дар ин таҷриба онҳо кадом қимати шитоби афтиши озодро ҳосил карданд? хуб шитоби афтиши озод ж ҳанчи дода шудааст. дар ҷа массаи мо баробари чанд 1 килограмм ва қувваи мо динамометр чанд нишон додааст? қувваи мо дар динамометр 10 нишон додааст. 10 ньютон. ва бояд мо чиро биёбем? жро бояд маълум кунем. формулаи чиро истифода бурда кор мекунем. f баробарди м зарби ж. жро маълум мекунем. ж баробарди f тақсими м. f мо чанд аст? 10 тақсими 1 баробари чанд мешавад? 10 метр сония квадрат мешавад. ҷавоби мо чанд аст? 10 метр сония квадрат. дигар масъала. қандил гуфта люстра мегӯянд. қандиле ки дар сақф дар потолок овезон аст ба сақф бо қувваи 50 ньютон таъсир мекунад. массаи қандил чӣ қадар аст? шитоби афтиши озодро ба 10 метр сония квадрат қабул кунед. хуб инам кор мекунем. хуб дар ҷа чӣ додагем мо? дар ҷаро додагем буда f баробари 50 ньютон 86 f баробари 50 ньютон
ва G баробари чанд 10 метр сония квадрат буда. шитоби массаи қандил, массаи люстраро мо бояд биёбем. F баробар ди m зарби G. Масса номаълум аст. Масса баробар ди чизе ки дар пеши m адади номаълум аст, чӣ менависем дар махраҷ. G мо чанд даем мора? G ро дар поён менависем, F ро дар боло менависем. Баробар мешавад F тақсими G. F мо чанд? F мо 50 тақсими 10 мекунем. Баробари чанд? 5 килограмм мешавад. ихтиёр мешавад 5 килограмм мешавад. ё бо 5 килограмм мешавад. хоб дигар масъала. самти қувваи вазнин ба зарурат таъсиркунандаро нишон диҳед. F3 сими поён вай мекунам. ба дохили лӯлаи шишагин оҳанпора пари парранда ва пӯро гузоштан ҳавои дохили онро кашида гирифтанд. Агар лӯларо ҳуша кунанд, кадом чиз ба таги лӯла тезтар меафтад? Нигоҳ кунед бародари азиз, вақте ки мо дар ҳамин ҳолати худмон агар як кружкаро гирем, як телефонро гирем партоем, дар замин якум ҳамоиш мерасад ки массаш бисёр бошад. Аммо дар вакууми хенеста, дар вакуум чӣ одами 50 килоа, чӣ пари парранда бо як суръат меғалтанд, бо як вақт меғалтанд. ҳамаш чие? Агар хоҳӣ нағзтар ва ба чашмони худтон дидан, дар ютуб ҳаст видео ки дар Галилео ба фикр як барномае ки эксперименталие нишон додагие. хоб дальше мерем. дар расм динамометре ки вазни борро чен карда истодааст, тасвир ёфтааст, массаи бор чӣ қадар аст? Массаи бор ҳисоб карда мешавад аз рӯи формула F баробар деҷаро менависем ки мисоли 89 F баробар ди m зарби G. хоб m меёбем, m баробар ди G дар поён мешавад, F дар боло мешавад. хоб иҷо баробар мешавад. F мо чанде? F мо 10 тақсими чанд? Ин 10 ва тақсими G мо 10 баробари чанд мешавад? 1 килограмм мешавад. хоб дигар масъала. Масъалаи 90. Агар тӯбро уфуқ карданд, он на аз рӯи хати рост, балки аз рӯи хати каҷ ҳаракат мекунад таҳт таъсири кадом қувва? Конечно, қувваи вазбинӣ. қувваи ҷозибаи замин нестай. қувваи архимедӣ нестай. Қувваи архимедӣ дар моеъҳо ҳастай, ки ҷисмро ба боло тела метиҳад. қувваи чандирӣ тӯб нестай. қувваи кашиши тӯб нестай. қувваи ҷозибаи чӣ замин мебошад. Замин ҷисмро ба худ мекашад. хоб дар расм орбиталҳои баъзе ҷирмҳои кайҳонӣ масъалашон баробар тасвир кунед. Қувваи ҷозибаи байни кадом ҷирмҳо асlan зиёдтар аст? хоб нигоҳ кунед. формулаи қувваи ҷозибаи умумиҷаҳонӣ чунин намуд дорад. нишон метиҳам. F баробар ди G F баробар ди G m1 зарби m2 тақсими r квадрат. қувва ҳам қадр зиёд мебошад ки масофа чӣ бошад? Кам бошад. масофаи камтарин байни якум дуюм аст. мебинем байни якум дуюм барои хат чӣ қувва зиёд мешавад. масофаи камро вибр мекунем. Байни якум сеюм масофа дура, байни якум чорум масофа дура, байни дуву чор вообще масофа дура. хоб арем формула чанд хел қувва зиёд бошад, хоб масофа чӣ кам аст. хоб дигар масъалаш. дигар масъала. дар байни кадом сатҳ қувваи ҷозибаи зиёдтарин мавҷуд аст? инам осон кор карда мешавад. F баробар ди G m1 зарби m2 тақсими r дар квадрат. байни ҳамоиш ки массоҳошон зиёд бошад. қувваи зиёд ҳамин ҷое ки массоҳо зиёд бошад. байни 4 و 3.
خب مسافهشون زیاده از زمین سبب تحت تاثیر کدوم قوا ردیف مصنوع در گرد زمین از روی مسیر کج حرکت میکنند. خب قوای بالابرد نه قوای جاذبه خب تحت تاثیر کدوم قوا ردیف مصنوع در گرد زمین از روی مسیر کج حرکت میکند. خب قوای مقاومت هوا نه قوای افزایش هوا نه قوای جاذبه زمین. خب در فصل زمستان هنگام یخبندی چرخهای ماشین را با زنجیر می‌بندند. سبب در چیست؟ زیاد کردن قوای سویش. چرخ قوت سویش کم زیاد باشه همون کم ماشین میچرته یخ. خب چرخ قوای مثلا ما روغن میکنیم مثلا اینسترومنت ماشین وقتی روغن میکنیم سریدار میکنیم این بخاطر کم کردن سویشه. خب هنگام با اسلوب‌های گوناگون کشاندن برهای مسحشان برابر با مسافه خیلی بیشتر در مورد یکم نظر بگیریم قوای زیادتر رو صرف میکنه. سوال در چیست؟ در مورد یکم قوای سویش زیاد است. در مورد یکم قوای سویش زیاد است. جواب چه میشه؟ ای با بالون رفته بی بالون رفته. سبسند قوای مقاومت رو که بین چرخ ماشین حرکت کننده و راه تاثیر میکنه نشان گیرید. یعنی که ماشین ایسا حرکت کنه قوای مقاومت سیده پروتیف میشه. F3 میشه. خب 97 جدا قوای چندیری اومده موجه قوای چندیری دوده شده است. 97 F برابر دی 500 و K برابر دی 1000. Так, مثالی 97 F додає йому 500 ньютон و K додає йому 1000 ньютон на ньютон تقسیم متر. خب تحت تاثیر قوه ورزشگر رزین چقدر دراز می شود؟ میگید x ابون و بیاوی F برابر دی K ضرب x برابر دی F تقسیم K. F ما چنده 500 تقسیم K ما چنده 1000. اختصار میکنیم 0 را 5 تقسیم چند میشه و 10 میشه. خب برابر میشه که 5 تقسیم 10 0 0 میتیم 0 از 10 5 میشه 0 از 10 5. خب دیگه سوالش 98 وقتی که شکل پروژین تحت تاثیر قوه وزنی باری در پروژین محکم شده تغییر می‌یابد کدام نمودی دفرماسیون مشاهده می‌شود؟ خب وقتی که شکل پروژین تحت تاثیر قوه وزنی وقتی از جسم پایان می‌رود ایجاد دفرماسیون قطعی نیست تا بخوری نیست فیشرده شده نیست دراز شویه. خب ورزشگر رزین رو با قوه F 500 نیوتن و x 2 متر دراز کرد. سختی رزین چقدر است؟ سختی رزین حساب میکنیم. خب F برابر دی مثل 99 کردیم F برابر دی 500 نیوتن x برابر دی 2 متر. سختی پروژین ای کم میشه F برابر دی K ضرب x و K را میویم K برابر دی F تقسیم x برابر دی F چنده F ما 500 تقسیم 2 میکنیم 150 میشه برابر 150 میشه. مثال 100 در رسم جسم‌های مساویشان برابر نشان داده شدند کدام جسم به سطح
با از همه زودتر فشار میاد. آمدیم در فشار. خب در همینجا خیلی بهش میفهمونم بعد چی میکنیم P برابر دی F تقسیمی S فرمول فشار. کدام جسم به سطح تقریبا از همه فشار زیادتر فشار میاره؟ اینه که فشار کدامش زیاده. خب ماسه هاشون برابره. خب اینجا زیاده خبر برادیز P برابر دی F تقسیم S. خب یکم فرمول دیم فرمول ما F برابر دی M ضرب G. ما میتونیم که ای بجای F ما MG نمانیم. P برابر دی چی میشه؟ M ضرب G تقسیم چی S میشه. خب گفتگه که مساشون برابره. مسا برابر باشه اینجا وجود به نظر نمیگیریم ما. خب کدامش فشار زیاد؟ همش فشار زیاد میبیارد که مسافتش باشه کم باشه. مسافت کم اما زیاد کمترین شه یعنی مسافت کم باشه. مسافت گفتیم زیاد نظر دارم. گرفتن چند خیلی اما کمترینش هم برای خب چه جسمی یکم میشه انجام باشه. خب به همین روز